خониши сафари шашуми саргузашти ҳотами той. ҳотам пас аз чанд рӯз бар сари чоҳе расида дид ки мардумони бисёре ҷамъ шудаанд. пурсид: эй ёрон, дар ин ҷо чӣ ҳодиса аст? яке аз онҳо гуфт: писари ҳоким ин чоҳро дида девона шуда ва дар ин чоҳ афтодааст. ҳарчанд ки меҷӯянд зинда ё мурдаи ӯро намеёбанд. маълум нест ки дар ин чоҳ чӣ бало бошад. ҳеҷ кас аз тарси ҷон дар ин чоҳ намедарояд. ҳотам гуфт: дар ин чоҳ сирре хоҳад буд. ин суханро шуниду падару модари ӯ гиребонҳои худро то ба доман чок зада нолону гирён дар назди ҳотам омаданд. ҳотам гуфт: эй аламрасидагон, сабр намоед ки гирьяи шумоён суде надорад. онҳо гуфтанд: эй ҷавон, рост мегӯӣ, аммо аз фироқи фарзанд беқарорем ва ин ҳама нола мекунем. касе нест ки ба мо ёрӣ диҳад. ҳотам гуфт: эй кулфатрасидагон, шумоён сабр намоед. ман дар ин чоҳ даромада аз фарзанди шумо хабар хоҳам гирифт. аммо шумоён бар сари ин чоҳ то 1 моҳ бошед. агар дар ин муддати 1 моҳ берун омадам, бисёр хуб ва ило ба кори худҳо биравед. ин бигуфту худро дар он чоҳ андохт. нафас дарун гирифта дар зери он фурӯ рафт. вақте буд ки пойҳои ҳотам бар замин расид. чашм кушода дид ки не об ҳасту не чоҳ, балки майдони васеъ ва равшане. ҳотам пештар рафта боғе дид. дар даруни он боғ даромада сайркунон мерафт. ногоҳ айвоне намуд. наздик расида дид ки ҷамоате паризодон дар миёни он айвон тахтҳои мурассаҳ рӯ ба рӯи якдигар гузошта, бар болои он тахтҳо бо чандин нозу карашма нишастаанд. аз ҳамаи он паризодон муқаддамтар бар болои як тахти олӣ ҷавони соҳибҷамоли некусурат ва бар болои як тахти дигар як нозанини офтобталъате ба чандин нозу истиғно нишастааст. ҳамаи паризодон бар гирди тахти он нозанин саф кашида истодаанд. дар ҳол назари паризодон ба ҷониби ҳотам афтода, шӯре бардошт ва ба он нозанини тахтнишин гуфтанд: эй ҷаҳонафрӯз, як одамизоде дар ин мақом омадааст. он нозанини тахтнишин ба ҷониби он ҷавон нигоҳе карда гуфт: эй ҷавони некучеҳра, аз қавми шумо яке дар ин мақом омадааст. агар фармоед ӯро талабида шарти меҳмондорӣ ба ҷой орем. ҷавон гуфт: хуш бошад. дар ҳол он паризод фармон дод: он ҷавонро биёред. хизматгорон ҳотамро ба иззати тамом дар пеши он ҷавони нозанин оварданд. ҳотам наздик расида буд ки он ҷавон аз болои тахт фуруд омада тавозуи бисёре ба ҷо овард. ҳотамро бар болои тахти олӣ бинишонд. дар ҳол фармуд ки таом биёранд. мулозимон чандин қисм таом оварда дар назди ҳотам гузоштанд. ҳотам мувофиқи иштиҳо аз он таомҳо тановул намуд. баъд аз фароғи таом он ҷавон аз ҳотам пурсид: эй ҷавон, аз куҷоӣ ва дар ин ҷо барои чӣ омадӣ ва чӣ ном дорӣ? ҳотам гуфт: эй барно, бидон ва огоҳ бош, асл аз яманам ва номи ман ҳотам бини тай аст. алҳол аз ҷониби ҳуснобод омада ба тарафи ҳамоми бодгард меравам ва дар ин мақом ҷамоаеро дидам ки бар сари чоҳе истода гирья мекунанд ва ҳамаи саргузашти худро як баён намуда буд ки он ҷавон гуфт: эй бародар, писари он подшоҳ манам. рӯзе аз қазо бар сари чоҳ омада ин нозанинро дидам.
тири ишқаш бар сафҳаи синаи ман расида, ошиқу мубталои ӯ гардидам. билохир ихтиёр аз ман рафта, девонавор худро дар зери ин чоҳ андохтам. дар ҳол ба зери он чоҳ расида, худро дар ин боғ дидам ва ин нозанин маро ба висоли худ шодмон гардонид. акнун ба хотирҷамии тамом ба висоли дилбари худ ишқбозӣ дорам. ҳотам гуфт: эй шаҳзода, ту дар ин ҷо умри худро бо айшу ишрат мегузаронӣ? падару модари ту гирён ва дар оташи ҳаҷри ту синабирёнанд. ҷавон гуфт: эй бародар, ихтиёр ба дасти ман нест, балки ихтиёри ман ба дасти малика аст. агар маро рухсат бидиҳад, ба хизмати падару модар хоҳам рафт. ҳотам гуфт: андаке сабр намой, арзи аҳволу падари модари туро ба хизмати малика бирасонам. ҳотам рӯ ба ҷониби малика карда гуфт: эй моҳи олам, ин кор аз эҳсон дур аст ки ту мекунӣ. падару модари ин ҷавон дар фироқи ӯ қариб аст ки ба ҳалокат бирасанд. бояд ки лутф намуда ин ҷавонро рухсат фармоӣ, то рафта падару модари худро хотирҷам намуда биёяд. паризодон гуфтанд: эй ҷавон, ман ӯро кай манъ кардаам? худи ӯ мубталои ман шуда, худро дар ин чоҳ андохтааст. акнун ҳар ҷо рафтанӣ бошад, биравад. ҳотам гуфт: эй шоҳзода, паризод рухсат фармуд. шоҳзода гуфт: эй бародар, ин калом пурмаъние дорад. ин ҷавоб нест, балки айни эътироз аст. ҷавоби аҳсан ҳамин ки бо ман аҳду паймон намояд, дар ҳар ҳафтае 2 шаб дар назди ин барно бошам. ҳотам гуфт: эй маликаи хубон, меҳрубониро дар бораи ин ҷавони гирифтор дариғ надошта қабул фармо. ман дар фалон кӯҳ рафта, фалон дарёро дида, аз ҷамоати шумоён чандин қисм шафқату меҳрубонӣ дидаам, ки дар бани одам надидаам. он нозанин гуфт: эй ҷавон, некӯ гуфтӣ, аммо ӯ нодон аст ва маро аз дилу ҷон дӯст намедорад. ҷавон гуфт: эй раъно, ман туро аз ҷон дӯсттар дорам. барои ту аз падару модар ва аз ватанам гузашта худро дар ин ҷо андохтаам. ва ило маро дар зери ин чоҳ чӣ кор аст? туро аз ҳама чизҳо дӯсттар медорам. ва ин чӣ сухан аст ки ту мегӯӣ? парӣ гуфт: дӯст доштани ман чунин аст ки ҳар чӣ гӯям қабул намоӣ. он замон медонам ки ту маро дӯст медоштаӣ. шаҳзода гуфт: бифармо то ба ҷон оварам. паризод аз ҷои худ бархоста, паризодонро фармуд ки як деги оҳанин оварда бар болои дегдони пур аз оташ гузоранд ва он дегро пур аз равған карда хуб доғ кунанд. дар ҳол мулозимон ҳамчунон карданд. парӣ дасти шаҳзодаро гирифта, бар сари он деги пур аз равғани тафсон омада гуфт: эй шаҳзода, агар маро дӯст медорӣ, дар ин деги ҷӯшон худро биандоз. ҷавон гуфтаи париро қабул намуда, хост ки дар деги равғани ҷӯшон дарояд. паризод дасти шаҳзодаро гирифта гуфт: ҳар чӣ фармоӣ қабул аст. донистам ки дар ишқ собитқадамӣ. билохир ҳотамро бо шаҳзода дар он ҷо нигоҳ дошта, муддати 1 моҳ меҳмондориҳо намуд. мардумоне ки бар сари чоҳ буданд, ваъдаи 1 моҳро мешумуриданд ва мегуфтанд: агар он ҷавон имрӯз аз ин чоҳ берун ояд, хуб, ва ило фардо ҳама ба хонаҳои худ мерем ва онҳоро фаромӯш хоҳем кард. алғараз ҳотам аз ҷои худ бархоста гуфт: эй барно, ваъдае бо падару модари шаҳзода карда будам, имрӯз тамом хоҳад шуд. ту низ меҳрубониро ба олами зуҳр оварда, ваъдаи худро ба тақдим расонӣ. берун шудани моён аз ин чоҳ зарур аст, зеро имрӯз ҳама чашми интизор бар моён хоҳанд дошт
ва бо ин шаҳзода аҳд намуда қасами меҳтари сулаймон дар миён орӣ, то ин ки бовар созем. дар ҳол паризод аҳд баста қасами меҳтари сулаймон дар забон оварда аҳди худро мустаҳкам гардонид. баъд аз он париёнро фармуд ки ин ду ҷавонро аз чоҳ бароварда дар пеши мунтазирон гузоред. паризодон дасти ҳардуро гирифта яке хес карда бар сари чоҳ бароварда гузоштанд. падару модар ва ҷамъи хизматгорон шаҳзодаро дар канор гирифта нолаву зорӣ мекарданд ва дар ҳаққи ҳотам дуои хайр мекарданд. подшоҳ ҳотамро бо писари худ дар шаҳр дароварда меҳмондориҳо бинамуд. ҳотам дар назди шаҳзода 2 ҳафта истода дид ки он парӣ ба ваъдаи худ вафо карда 4 маротиба омада шаҳзодаро аз коми васли худ шод гардонид. дар тааҷҷуб шуда мегуфт: худоё, агар дар миёни инсон инчунин вафову ростӣ мешуд, фаришта намешуданд. офарин бод бар қавме ки ваъдаи худро вафо менамоянд. алғараз ҳотам аз подшоҳ ва шаҳзода рухсат гирифта аз пайи матлаби худ раҳсипор шуд. рӯзе дар ободие расида шаҳре дид. дар беруни шаҳр пирамарде нишаста буд. ҳотамро дида гуфт: ассалому алайкум эй ҷавон, хуш омадӣ ва қадами сафо овардӣ. ҳотам ҷавоби салом дода, пирамард боз гуфт: эй ҷавон, мехоҳам ки имшаб дар қулбаи ман қадам ранҷа намоӣ ва бо ман ҳамнамак шавӣ. ҳотам гуфт: хуб аст. он пирамард ҳотамро дар хонаи худ бурда шароити меҳмондорӣ ба ҷой овард ва пурсид: эй ҷавон, чӣ ном дорӣ ва ирода ба кадом тараф овардаӣ? ҳотам гуфт: эй азиз, номи ман ҳотам аст ва ватани ман дар шаҳри яман аст. алҳол аз тарафи ҳуснобод омада ба ҷониби ҳамоми бодгард қасди рафтан дорам. пир гуфт: эй ҷавон, он кадом душмани ҷони ту будааст ки туро ба талаби ҳамоми бодгард фиристонд? аввал он ки нишони ӯ маълум нест. сонӣ шунидаам ки ҳар кӣ ба талаби ҳамоми бодгард равад, ба саломат боз намегардад. ту кори бепоёнро ихтиёр намудаӣ. ҳотам гуфт: эй бузург, ман ҷони худро фидои кори хайр кардаам. ҳар кӣ хоҳад сари худро дар пеши ӯ гузорам. агар аз ҳақиқати ҳамоми бодгард шуморо огоҳе бошад, маро маълум намоед, то ҷон дорам ба талаби вай хоҳам кушид. пир гуфт: ин қадар дар хотир дорам ки Қаттон ном шаҳрест ва ҳорис подшоҳи он диёр буда ва дар навоҳии он мулк кӯҳистоне будааст. устодон дар он кӯҳ тилисмоти ҳамоми бодгардро бино кардаанд. касе дар он тилисмот рафта боз наёмадааст. акнун ҳорисшоҳ чанде аз хизматгорони худро дар он ҷо посбон гузоштааст. агар касе дар он ҳад ба талаби ҳамоми бодгард бирасад, посбонон ӯро ба хизмати шоҳ мебаранд. он ҳам маълум нест ки шоҳ ӯро мегузорад ва ё мекушад. ҳотам гуфт: эй азиз, ҳақиқати кори худро ба ту арз менамоям. пир гуфт: эй ҷавон, бигӯ саргузашти худро. ҳотам воқеаи шаҳзода Мунир ва духтари бозаргонро дар назди он пир як як баён намуда гуфт: эй азиз, бинобар хотири он шаҳзода ин ҳама ранҷҳоро ба худ ихтиёр намудаам. пир гуфт: эй ҷавон, аз ин роҳ баргард ки ҳамоми бодгард дар тилисмоти пурзуре аст. ҳотам гуфт: эй пир, акнун чӣ гуна бозгардам ки чандин сола меҳнатҳои ман зоеъ хоҳад гардид ва дар ин боб хилоф ба аҳди худ мекарда бошам. пир гуфт: эй ҷавон, бар ҷони худ раҳм кун, вагарна талаф хоҳӣ шуд, чунончи
сафдаҳ сухани қавми худро қабул накарда пушаймон шуда буд. ҳотам гуфт: эй азиз, боре бигӯ, ҳақиқати он чӣ гуна аст? пир гуфт: эй ҳотам, дар навоҳии Шом даҷлаест ва дар он даҷла Сафда ном ҷонваре маскан карда буд. рӯзе ба хотир гузаронид, ки акнун ба даҷлаи дигар рафта ватан бояд кард. аз ин ваҷҳ ба қавми худ машварат карда гуфт: эй бародарон, мехоҳам, ки аз ин макон рафта ба ҷои дигаре ватан намоем, чаро ки макони тоза нек хоҳад шуд ва дилҳоро равшан хоҳад гардонид ва муфлисонро тавонгар созад. дар ин ватан ҳаргиз рӯи давлатро надидам. қавми ӯ гуфтанд: ин ҳавасро аз дили худ дур кун, ҳаргиз роҳат нахоҳӣ ёфт ва пушаймон хоҳӣ шуд. беваҷҳ аз ватан гузаштан маънӣ надорад. ҳар кас гуфтаи бузаргонро ба гӯш нагирад, оқибати кори ӯ ба расвоӣ хоҳад кашид. ин андешае, ки ту ба худ роҳ додаӣ, маълум мешавад, ки парешоние туро пеш омадааст. боқӣ ихтиёр мард турост. сафдаро бод бар димоғ ҷо шуда буд. гуфтаи қавми худро қабул накард. бо зану фарзандон аз даҷла баромада роҳи хушкиро пеш гирифт. ба хаёли даҷлаи дигар хушхонӣ карда мерафтанд. аммо ҷонварони обиро дар хушкӣ роҳ гаштан бисёр мушкил ва маҳол буд, чаро ки дар хушкӣ офати ҷонварон бисёр аст. сафда шодикунон дар биёбон роҳ мерафт. дар он даҷла море буд, ки сафда бачагони он морро хӯрда буд. қазоро он мор аз он даҷла баромада ба хоки гарм ғалтида буд. ташнаву гурусна дар миёни хок хобида буд, ки садои сафда ба гӯши ӯ расид. сар аз хоб бардошта дид, ки сафда хушхонӣ карда рафта истодааст, ба умеди он ки ба даҷлаи дигаре ватан созад. сафдаи дигаре шунида ба истиқбол баромада рақсҳо мекард. дар ин ҳин мор расида зану фарзандони он сафдаро як як фурӯ мебурд. сафда дид, ки балои азиме пайдо шуду зану фарзандони ӯро як як фурӯ бурд. ба сад ҳила худро дар як сурохи муш гирифта, зану фарзандонро аз даст дода, бо чандин машаққат аз дасти мор халосӣ ёфт. ва шаб бар сари даст даромада буд, ки аз он ҷо гурехта ба ватани қадимии худ омад. қавм онро дида сарзаниш карданд ва гуфтанд: сухани моёнро қабул нокарда рафтӣ, зану фарзандони худро барбод додаӣ, хонаи худро хароб кардӣ. ҳарчанд ки қавм ӯро сухан мекарданд, аз шармандагӣ сари худро боло намекард, эшонро ҷавоб намедод. пир гуфт: эй ҳотам, туро низ ҳамин муқаддима пеш омадааст. гуфтаи маро қабул намо ва аз ин роҳ баргард, ки ба ҳамоми бодгард касе нарасидааст ва аз ин роҳ муроде ҳосил накардааст. ҳотам гуфт: эй пир, ҳар чӣ гуфтӣ аз рӯи дӯстии ман мегӯӣ ва тимсоли нек баён намудӣ. лекин муносиб нест, ки маро аз кори хайр манъ намоӣ. агар медонӣ роҳи ҳаммом ба ман бинамоӣ, ило худ хоҳам рафт. пир узри бисёре пеш оварда гуфт: эй ҷавон, маъзур медорӣ, ки ба хизмати ту пургӯӣ намудам. маълумам шуд, ки ту ҷавонмардӣ. имшаб дар ин мақом бош, то туро фардо роҳбарӣ намоям. шаб гузашт, чун рӯз шуд. ҳотам гуфт: эй азиз, акнун маро роҳнамоӣ кун. пир дид, ки ҳотам дар ин роҳ собитқадам аст. ночор баромада пораи роҳ рафта бар сари дуроҳае расиданд. пир гуфт: эй ҳотам, ба роҳи дасти рост бирав. шаҳрест ва дар атрофи он шаҳр
қарияҳост. чун аз онҳо бигзарӣ, кӯҳи азиме бинамояд ва дар зери он кӯҳ аҷоиботи бисёре туро пеш хоҳад омад. бояд ки дил қавӣ дорӣ, чун аз он ҷо бигзарӣ, биёбони азиме намояд ва дар он биёбон бирасӣ, қудратҳои худоеро мушоҳида хоҳӣ кард. чун аз он биёбон бигзарӣ, ду роҳ пеш хоҳад омад. зинҳор ба роҳи дасти чап биравӣ, ки роҳи дасти рост хатарнок аст. ҳар дуи он роҳҳо ба шаҳри Қаттон мерасанд, аммо роҳи рост наздик ва хатарнок аст ва роҳи чап дур ва бехатар. ҳотам гуфт: чунин хоҳам кард, валекин ҳеҷ кас беаҷал намурдааст. бо роҳи наздик хоҳам рафт. пир гуфт: эй ҷавон, нашнидае, ки корафтадагон гуфтаанд: ба роҳи дида рав, ҳарчанд ки дур аст, зани мардум магир, ҳарчанд ки ҳур аст. ва агар ба гуфтаи ман амал накунӣ, офату хатари бисёре хоҳӣ дид. дигар ихтиёр мард турост. ин бигуфту видо карда бозгашт.